ماه فеврал дар чилаи зимистон ҳавора бин. ассалому алайкум ба ҳама подписчикон ва тамошобинони канали Сайёҳ ТЖ. марҳамат карда видеои моро то охираша тамошо кунед. касоне ки дар канали мо меҳмонанд, марҳамат карда подписатсия кунед, лайкро зер кунед, то ки аз видеоу наворҳои ояндаи мо бохабар шавед. худо нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. нуриддин абдураҳмони ҷомӣ, низомиддин мир алишер навоӣ. дар моҳи феврал